абубакр сулаймонов ва ҳамчунин рақами 3 нуриддин ҳамроқулов мебошанд. Сармураббии даста меҳроб заурбеков барои ҳуҷумро идома додан, имконияти хеле хуб барои наздик шудан ба дарвоза, партоф анҷом дода мешавад, зарба, вале довари канорӣ бозингарони дастаи Саравшан баромад. ҳолати офсайд ҳам ба назар гирифта мешуд. партофти хеле хуб аз Саравшан, се нафар як бора ба пеш мегузаранд ва ба дохили ҷаримагоҳ наздик мешавад. зарбаи хеле қавӣ аз ҷониби дастаи Саравшан, имконияти хеле хуб барои зарба задан ва аз масофаи дур кӯшиши партоф анҷом дода мешавад ва зарба бояд анҷом дода шавад, вале чӣ кор мекунад, чӣ гуна зарба буд аз ҷониби, вале ба ӯ монеа мегузорад дифогари дастаи Саравшан ва боз гузариши хеле хуби Сунатулло ва зарбаи на он қадар қавӣ ва зарбаи мустақим на партоф анҷом дода мешавад. ҳолати хеле имконияти хеле хуб барои бозингарони тими Саравшан ва чӣ гуна имкониятро дебютии худ на он қадар натиҷаҳои хубро ба миён оварданд ва сараввал акнун кӯшиш мекунем ба ҳолати мазкур ки дар дохили ҷаримагоҳи дастаи Вахш бозингари ин тим ба замин меафтад ва миёни бозингарон муноқиша ба миён меояд. муноқишаи на он қадар калон. Адам Коваш ба замин меафтонад бозингари рақами 21 дастаи Саравшанро. ҷаззобият дорад, ана ҳамин гуна баҳсҳоро ба вуҷуд меорад. бозингари рақами 22 тими Саравшан корти зарди дуюмро мегирад ва аз майдон ронда мешавад. Фаридун Деҳқонов ва ба ҳолам имконият аст барои зарба задан, аммо понс аз канори чапи майдон ҳуҷумро идома медиҳад. гузариши хеле хуб аз ҷониби Бенҷамин, ду нафарро мегузарад ва ба замин меафтад. ба самти худи Фатулло равон карда мешавад. партоф анҷом дода мешавад аз ҷониби Фатулло ва бубинед ки бозингар чӣ гуна таъсир дорад. партоф ба самти Фатулло ва чӣ кор мекунад? Фатулло дар иҳтиёи 3 нафар бозингарони тими Саравшан, вале зарбаи ворид кард ва партоф аз ҷониби Эҳсон Бобоев ба худи Тоҳирҷон Тағоизода. имконияти хеле хуб барои зарба задан, гузариш анҷом дода мешавад. чӣ кор мекунад? зарба зада мешавад. бале, ин гол аст дӯстони азиз. дақиқаи 70 дидор Бенҷамин Афонса ба задани гол даст меёбад. дӯстони азиз, ҳисоб кушода мешавад. Нуриддин Амрокулов бо дарвозабон 1-1 мебарад. Нуриддин Амрокулов, Фатуллоев имкон дорад ки наздик мешавад. боз ҳам ҳамдигар фаҳмии хуби ду бозигари мазкур. партоф анҷом дода мешавад ва зарбаи навбатӣ аз ҷониби Димитро Билонов дохил мешавад ба ҷаримагоҳи тими Саравшан. имконияти хеле хуб барои зарба задан бозингари рақами 70 дастаи Саравшан. Константин Чарне, имконияти зарба задан аст ва чӣ кор мекунад? мешавад Сунатулло Азизов наздик мешавад ба дарвоза. зарбаи Сунатулло, бале, ба Тоҳирҷон Тағоизода медиҳад. имконияти хеле хуб барои бозингари рақами 88 дастаи Вахш ва дар ниҳоят ба задани гол даст меёбад Константин Чарне. голи навбатии дастаи Вахш, дӯстони азиз, дар дақиқаи 92 дидор бо ҳисоби 2-0 пештафт мешаванд бозингарони дастаи Вахш. тазир бошад. садои ҳуштаки охирин барои мухлисони дастаи Вахш табрик муборак бод. ғалабаи навбатӣ дастаи Вахш дар мавқеи аввали ҷадвали мусобиқа боқӣ мемонад.